ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим Теҷе. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастед. ва дӯстони азиз, мо дар навори имзо якчанд намуди мошинҳои фурӯшида ба навор гирифтем. Бар шумо пешниҳод мекунем мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Курси рубл дар рӯи экран ва касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама карда дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш дӯстони азиз лайкҳоро бизанед, подписия кунед, навори беҳтарин иштага. Иншоалло ки ана дастгири моро фаромӯш накунед, дастгири шумо пешаи мост. ана чӣ хеле ки мошин мехоҳед дӯстон, ҳатман дар комментар нависед, мо ба шумо кофта ёфта пешкашро мекунем. ба ҳаматон тамошои бо фаровон дӯстони азиз, дастгири шумо пешаи мост, лайкҳоро бизанед, подписия фаромӯш накунед. Мегузарем ба видеои имрӯза. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акаи Парвиз ки тӯли 6 мошини ака реклама кардем. Бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардоро. Ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. Ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбуни нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. Салому алайкум ака. Акаҷон, яъне ки ҳами бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чӣ хеле ҳами ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред бори рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. Дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. Ана адресо метро Катени, номерои WhatsApp-и акамон. Мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу бародаро. Ина такси граница. Мошин тапа тайёр. Касе граница ке мошино комфорт муроҷиат кунед бародаро. Ина полный комфорт мошино. Занг бизане. Ина бародаро граница рафтеся. Документ дошти? Худ документ дошти? Документи ма бучидаги. Поли бучидаги. Ман кадан хай баха хиршат. Чайкар хай мина дорем ай фили акаки мисол дан фили пасти баланди да бармуна ҳазор раҳмат акай. Чотка гузаште ака. Ака укелер телефон қилингlar, бародаро занг бизане. Ина мошинмон чоткай. Ина бародаро гузашта. дӯстони азиз, якумин мошини фурӯшиямон дар навори имрӯза Toyota Voxasay соли баромад 2014 соли дӯстон. Мотор объем 2 литр, коробкаш автоматика, сӯзишфараш танҳо бензин. Мошин қарор дорад дар Федератсияи Россия, город, яъне ки Самарская област, город Тольятск гуфтага дӯстони азиз. Документҳои мошин ҳамаш 100%, 4 та электропакет, мултиру, обогрев сидани. мошин хулоса дӯстони ягон камбудӣ ва расход надорад. ба номерҳои тоҷикӣ дорад дӯстони азиз. 7 одама ҳастай, наша 1 миллион 750 ҳазор рубл мега. боз муомилаи хубам дорад широина. марҳамат рақамҳо барои тамос дӯстони азиз, барои яъне ки граница равака беҳтарин мошинай. марҳамат +7 қади охиз 2672 занг бизанед ва маълумоти анитарашон аз худусиёбашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дар навори имрӯза фақат Opel Astra-ро ба навор гирифтем. барои шумо мехоҳем пешниҳод кунем. ҳатман лайкҳоро бизанед ва дар канал подписия кунед. дӯстони азиз, якумин Astra фурӯшиён дар навори имрӯза Opel Astra ҳастад дар кузуфи седан. Содаш 2000 сол мебошад. Мотор объем 1.6 литр. коробкаш механикаи сӯзишфараш танҳо бензин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. наша бардро 600 сомон мега. сирож нифтага ки канцелярш кор мекунад аз уҷо симат кангай. краскаш сабсафед балнои нав салоншам тоза. мошин дӯстони азиз иваз карда мешавад ба ягон аванти қадим. марҳамат наша 600 сомон мега. боз ивазам мешавад, муомила ҳам дорад. 918 11 97 05 хад метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, севимин мошини фурӯшиямон Opel Astra ҳастад, яъне ки Caravan, солаш 1998 сол мебошад. мотор объем 1.6 литр, коробкаш механикаи сӯзишфараш бензин ва газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нархи мошина бардоро 45 ҳазор сомон мега. ина марҳамат Opel Astra дар навор имза беҳтарин навор шигай. дта дари пеш электропакет, салоншам тоза, мотор коробка 100%. срочни фурӯхта мешавад бо нархи 45 ҳазор сомонӣ. боз камтарак савдо дорад. 920 10 80 метавонед муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, Opel Astra ҳаста, яъне ки Хачибек, соли 2002 солай. Мотор объём 1.6 литр, коробкаш механик, сӯзишвараш танҳо бензин. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша бародро 78 000 сомон мега. Краскаш сиёҳ, балнои нав, салоншам тоза, гуфтага ки срочни фурӯхтан дар кора бо нархи 78 боз савдо дорад. Аз вагон омадагиа гуфтага дӯстон, як даст гаштага фақат дар дасти худам 902 85 20 00 қад метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин мошинро дошта бошед, мошин, хона, замин, марҳамат дар ватсайп мо роя кунед, иншоалло ки реклама карда мошинои шуморо ва техникаи шуморо фурӯхта медиҳем. Раҳмат калом барои дастгирии беҳтарин. дӯстони азиз, ина марҳамат боз як тӯи дигар Astra арзон бо нархи 38600 сомонӣ. Солаш 1992 сол мебошад. Мотор объём 1.6 литр бародро. Коробкаш механикаи сӯзишварияш бензин ва газ. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Моторша гуфтага ки вагон 19, нархаш 38600. Боз камтарак савдо мешавад, не ки срочни фурӯхтан накунад. дӯстони азиз, числаи имрӯза 9 ноябр. Кадме ки успеҳ кард, дар 2-3 рӯз баъд я занг назанед бародаро. Барое ки мошини арзон срочни, яъне ки савдо мешавад, 985 68 73 73 хади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мошини навбатиён Opel Astra ҳастай дар кузофи караван, соли баромади 2000 солай. Мотор объём 1.6 литр, коробкаш механик, сӯзишвараш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. Краскаш серебрисни, балонои нав, ҳолаташ беҳтарин ва документам гуфтага ки дорад. Солона қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, нақша бародро 59 000 сомон мега. Срочни фурӯшия, боз муомила ҳам дорад. Марҳамат бародро 900 02 57 қад метавонед муроҷиат кунед. Шаёна ба хотири меҳнатои мо ҳатман як тайя лайк мезанед ва дар канал подписатсия мекунем. Дар комментария 500 плюс мемонем. Шаёна раҳмат калом барои дастгирии беҳтаринтон. ҳафтумин мошини фурӯшиён дар навори имрӯза. барои апашхое ки коробка автомати гуфтаги буд, дӯстони азиз, марҳамат барои бардороне ки яъне ки коробка автоматик ҳай мекунад мошин, соли 2000 сол, мотор объём 1.6 литр, коробкаш автоматик, краскаш сархай, яъне ки дӯстони азиз, мотор 1.6 гуфтем. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, нақша 53 000 сомон мега. Боз муомила дорад. Утилизатсия кардагӣ ҳастай ва документи солона ҳам дорад. 883 33 35 39 қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ҳаштумин мошини фурӯшиён Opel Astra ҳастай, яъне ки Хачибек, соли 1999, мотор объём 1.6 литр, коробкаш механик, сӯзишварияш бензин ва газ кор мекунад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша бародро 44500 сомонӣ мега. Рақамош барои тамос 944 04 04 31 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтаршон аз худи соҳибашон пурсон шавед. балнош 65 хуба, марҳамат, метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, Opel Astra дар кузофи караван, соли 2002, мотор объём 1.6 инжектор, коробкаш механик, сӯзишварияш бензин ва газ кор мекунад. мошин гуфтаги бародоро ки 10 моҳ документ дорад, 5 та балони нав дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 65 000 сомонӣ, боз муомила дорад. яъне ки бародоро каравани простой гуфт, каравани Astra гуфтаги бо нархи арзон. коробкаш механик 65 000 сомонӣ, кузовшам яъне ки бениҳоят тоза. рақам барои тамос 988 88 20 08 қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, Astra седан ҳастай, солиш 1999 сол, мотор объём 1.6 литр, коробкаш механик, сӯзишварияш бензин ва газ.
мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе солиш 99 мотор 1.6 яъне ки астраҷи кузов седан номерҳои транзит кузовша гуфтага кор яъне ки вапше кор надорад 4 та баллони нав задни камера дорад классикаш серебрисни нархаш 54000 сомонӣ. яъне дӯстони азиз ба хотири меҳнатҳои мо лайкора фаромӯш накунед пабратски дастгирӣ мекунед ад души дар навори оянда иншоалло ки боз навори беҳтарин мекунем 4 та электропакет дорад номерҳош мондагӣ марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз 12 мошини фурӯшиён астраҷи караван солаш 1998 сол мотор объём 1.6 литр коробкаш механик сузи шӯрияш бензин ва газ мошин гуфтаги бардор мотор коробка хадави 100% краскаш нав қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғонтепа наша 52000 сомон мега документҳои мошини бошидагин касоне ки гуфтага ки астраҷи хар бошед биё қатъи яъне ки мошина хайкн проверкаш кун устора муги биёр яъне ки проверкаш на ягон камбуди шигр гуфтага ки надорад бардор астраҷи караван солаш 98 сол нархаш 52000 сомонӣ боз документ надорад бардор марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз ина боз як тӯи дигар яъне ки мошини арзон астраҷи караван солаш 2000 мотор 1.6 яъне ки мотор 1.8 16 мебошад бардор коробкаш механик сузи шӯрияш бензин ва газ мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе нархи мошина 38000 сомонӣ мега мотор коробка 100% дискҳои простой баллонои 80% краскаш кабуд нархаш 38 та документош гуфтага ки ба қарибӣ буд мешавад 880 88 88 99 метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз охирин мошини фурӯшиён ҳастай соли баромад 2000 яъне ки 2000 сол астраҷи караван мотор объём 1.6 коробкаш механик бензини холиқ ҳаракат мекунад мошин гуфтага ки ягон задагӣ пӯшидагӣ умуман надорад краскаш сафед қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 51000 сомонӣ нархи охириша дигар арзон намешавад дар номерҳои 38 44 87 78 метавонед муроҷиат кунед боқӣ сарбаланду хонавобад бошед хайр то видеои оянда худованд нигаҳбонтон бошад.